ҳамдиёрони азиз ба коргоҳи паррандапарварӣ ҷедемими рахшона ноҳияи ашт омадем. Фермаи мурғпарварӣ рақами 1 ноиштагӣ. ҳозир мерем аз пушти оина нигоҳ мекунем чӣ хел буда гишта. бачаҳо тамошо доранд. ҳозир вазири кишоварзам ҳамонҷо ҳаст, мерем пешашон. беочират мон муовини сарвазир замечание кардам ки дер кардем. муовини сарвазирам подписчик будиан. Боракалло акамҷа. ҳанин бройлер парварӣ бинед. инҷа ҳеҷ кас одама намемонанд дар омадари. ҳая ангур боғ не, ин гӯшт. ин бройлер, ин дар муддати 40 рӯз калон мешаваду гӯшт мебуроранд. мебинед чӣ хел мурғбон ҳамонҷо ҳаст. мурғбон ҳамонҷо ҳаст. мурғбон аллакай шахсе ки танаш микроб надорад, одамои беморро намемонанд. ин мурғҳои бройлерӣ болои замини нав хоб ҳастанд, хурдаву об мехӯранд. тамом об мехӯранду хоб, об мехӯранду хоб. ин об вайваяш хӯрок. хурдаву хоб, хурдаву хоб. 40 рӯзда парвариш шуда мебуроянд, гӯшта мераванд. ман ҳамдиёрони азиз, ин буд фермаи бройлер парварӣ. беҳтарин будааст, беҳтарин будааст. ҳаминҷо як партов буд фермаи. партов будам. фермаи собиқ колхози вай буд Калини.